салом бинандагони арҷманд, дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи даъвати президент ба сурат бахшидан ба сохтмони нерӯгоҳи Роғун, пешниҳоди то 4 баробар боло бурдани нархи патенти кор барои муҳоҷирон дар Русия, назари вазорати муҳоҷирати Тоҷикистон дар бораи амалиёти нелегал дар Русия, дар Эквадор ба қатл расидани як номзади муҳими интихоботи президентӣ ва хабарҳои дигар мегӯем. мири Москав Сергей Собянин ва вазорати мудофиаи Русия субҳи 10 август гуфтанд, низоми мудофиаи зидди ҳавоӣ 2 ҳавопаймои бидуни сарнишинро ҳангоми наздикшавӣ ба пойтахти Русия безарар кардааст. Гуфта мешавад, ки яке аз дронҳо дар минтақаи Одинцовои канори Москав ва дигаре дар вилояти Калуга ҳадафи пойгоҳҳои зидди ҳавоӣ қарор гирифт. Вазорати мудофиаи Русия изҳор намуд, ки шаби гузашта дар нимҷазираи ишғолшудаи Қрим нерӯҳои Русия 11 ҳавопаймои бидуни сарнишини украиниро маҳв карданд. Дар ин байн мақомдорони украинӣ ҳушдор медиҳанд, ки нерӯгоҳи ҳастаи Запорожия бо камбуди ҷиддии нерӯи барқ мувоҷеҳ буда танҳо аз хатти эҳтиётии нерӯи барқ дарёфт мекунад. Бузургтарин нерӯгоҳи ҳастаи Аврупо дар рӯзҳои аввали ҷанги Украина аз тарафи нерӯҳои Русия ишғол шудааст ва то ҳанӯз дар гирду атрофи он бархурдҳои низомӣ идома доранд. Тарас Ткач, мудири муассисаи Энергоатоми Украина, мегӯяд, дар ҳолати комилан қатъ шудани таъмини барқ эҳтимоли рӯй додани фоҷиа вуҷуд дорад. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз кормандони нерӯгоҳи барқи обии Роғун хост, ки ба корҳои сохтмони ин иншоот суръат бахшанд ва айни замон таъкид кард, ки корҳо бояд бо сифати баланд анҷом шавад. Дар идомаи сафараш ба Роғун 10 август Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо раҳбарону мутахассисон ва ҳамфаъолони шаҳр гуфт, аз соли 2008 то 2022 барои корҳои барқарорсозӣ ва сохтмону васлгарии нерӯгоҳи барқи обии Роғун аз ҳисоби бюҷети давлатӣ беш аз 35 миллиард сомонӣ маблағ равона карда шуд. Раҳмон гуфт, аз оғози фаъолияти 2 агрегати аввалини нерӯгоҳ, ки бо фишори пасти обанбори тозабунёд кор мекунанд, то имрӯз аллакай зиёда аз 6,4 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ ба маблағи беш аз 1,5 миллиард сомонӣ истеҳсол шудааст. нерӯгоҳи Роғун аз тарҳои азиму пурхарҷи стратегӣ ба шумор меравад, ки бо бунёди он ҳукумат ба дастёбӣ ба истиқлолияти энержӣ умед мебандад. бинандагони арҷманд, дар барномаи ахбори озодӣ гузорише дар бораи таъмини нерӯи барқ дар вилояти Суғд дорем. Шуморо ба тамошои ин барнома даъват мекунем. эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаётӣ. дар Русия дар фикри боло бурдани нархи патенти кор барои муҳоҷирони корӣ ҳастанд. Чунин пешниҳод ахиран дар Кумитаи Думаи давлатӣ оид ба буҷа ва андоз садо дода пешниҳод шудааст, ки арзиши патенти кор 4 баробар боло бурда шавад. Барои қабули чунин қарор аз ҷониби ҳизби Справедливая Россия аллакай тарҳи нави қонун таҳия шудааст. 90% муҳоҷирони корӣ дар Русия шаҳрвандони Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон мебошанд. Нархи патент дар ҳар минтақаи Русия аз ҳам фарқ мекунад. Дар ин бора дар вебсайти Радиои Озодӣ муфассалтар хабар хоҳем дод. як мақоми вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон ба ин назар аст, ки дар Русия на фақат муҳоҷирони тоҷик таҳти фишор қарор доранд. дар як нишасти матбуотии ниҳод имрӯз муовини вазир Шаҳноз Нодирӣ дар посух ба саволи Радиои Озодӣ дар бораи сабабҳои фишор ба муҳоҷирони кории тоҷик гуфт, мақомоти Русия ҳамаи гурӯҳҳои муҳоҷирони кории тоҷик ва сафоратхонаи Тоҷикистонро дар бораи амалиёти нелегал огоҳ карда буданд. ба иддаои ӯ ин амалиёт танҳо зидди тоҷикон набуд ва дар ҷараёни он намояндаҳои миллатҳои дигар низ зарар диданд. ин посух дар ҳоле аст, ки интиқод аз вокуниши заифи мақомоти тоҷик ба амалиёти бешумори полис зидди муҳоҷирон дар Русия хеле зиёд аст. дар давоми 3 моҳи ахир пайваста хабарҳое аз кунҷу канори Русия нашр мешаванд, ки аз ҳабсу боздошт, гоҳо масхараву таҳқири дастаҷамонаи муҳоҷирони тоҷик шаҳодат медиҳанд. тафсилоти ин мавзӯъ дар сомонаи Радиои Озодӣ ва барномаҳои ахбор пешкаш мешаванд.
дар кишвари Эквадор дирӯз дар натиҷаи як ҳамлаи мусаллаҳона номзади президентӣ ва як муборизи маъруфи зидди коррупсия Фернандо Виллависенсио кушта шуд. Виллависенсио бо ҳадафи таблиғи барномаи номзадиаш дар шимоли шаҳри Кито қарор дошт. дар наворҳои видеои дида мешавад ки баъди анҷоми маъракаашо мехост савори мошин шуда ҷои ҷаласаро тарк кунад, вале мавриди тирборон қарор гирифт. матбуоти маҳаллӣ гуфт тахминан 30 тир холӣ шудааст. ба иттилои додстонии Кул гумонбари ин ҳамла дертар аз ҷароҳатҳои бардоштааш ҷон дод ва каме баъдтар хабар доданд ки бо гумони содир кардани ин ҷиноят 6 нафар боздошт шудааст. дар кишвар ҳолати фавқулода ҷорӣ шуд. шумори хориҷиҳое ки соли ҷорӣ аз Тоҷикистон дидан карданд то 40% зиёд шудааст. Кумитаи рушди туризм ҳисоб кардааст ки дар 6 моҳи соли ҷорӣ беш аз 620 000 хориҷӣ асосан бо ҳадафи гардишгарию саёҳат ба Тоҷикистон рафтааст ва ин омор 40% бештар назар ба ҳамин давраи соли гузашта будааст. шумори бештаринро шаҳрвандони Узбекистон, Русия, Қазоқистон, Туркия ва Чин ташкил доданд. зимнан дар навбати худ соли ҷорӣ тахминан 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон бо ҳамин мақсади саёҳату ҷаҳонгардӣ аз Узбекистон дидан карданд. ва акнун қурби асъор аз рӯи онче ки Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз 10 август таъин кардааст, қурби 1000 рубли русӣ ки имрӯз боз ҳам каме поинтар рафтааст, 112 сомонию 10 дирам, 1 доллари амрикоӣ 10 сомонию 93 дирам ва 1 евро 12 сомонию 1 дирам таъин шудааст. ин буд сархати чанд хабар. то ин соат 4 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ ва мехӯрем.